ассалому алайкум ҳамватанони азиз. имрӯза фоҷиае ки дар шаҳри Кӯлоб гузашт тамоми Тоҷикистонро ба ларза овард. ҳамаи мо як дарди бузургро таҷриба кардем. ҷавони 15-сола, чемпиони кишвар, ояндаи миллат Муҳаммадалиҷон аз сабаби ҷанҷол байни ҳамсолони худ дар компютерхона ба як зарбаи корд аз зиндагӣ рафт. ман ин суханонро барои он мегӯям ки дилам месӯзад, чун намехоҳам ки дигар ягон оилаи тоҷик ин дардро бинад. ҷавонон, ҷиддӣ фикр кунед. хашм қаҳрамонӣ нест, зӯроварӣ мардонагӣ нест, корд роҳи ҳал нест. қаҳрамонӣ он аст ки шумо худатонро идора карда метавонед. қаҳрамонӣ он аст ки ҳамчун рустами достонҳо оқил, масъул ва бузург бошед. ватани азизу меҳрубонамонро обод созед, на ин ки вайрон. барои он ки мо ҷавонон ва наврасон ояндаи миллат ҳастем. падарону модарони азиз, лутфан ҷавононро танҳо нагузоред. назорат кунед, дастгирӣ кунед, фаҳмонед, гӯш кунед. барои он ки ҷавонону наврасони мо ба муҳаббати шумо, ба дастгирии шумо бештар аз ҳарвақта ниёз доранд. тоҷикистон кишвари осуда, ором, барои омӯзиш ва рушд тамоми шароитҳои хуб муҳайё карда шудааст. аммо роҳеро ки фарзандони мову шумо интихоб мекунанд, аз мо вобастагӣ дорад, аз тарбия, аз оила, аз муҳаббат. пас биёед ҳамаи мо барои сулҳ, барои ободӣ, барои оромии кишварамон, барои ояндаи фарзандон саъю талош созем, то ин ки ҷавонону наврасони мо дар арсаи ҷаҳон тоҷикистони азизу меҳрубонамонро муаррифӣ кунанд. худованд ҳар яки мову шуморо дар паноҳаш нигоҳ дорад.